23 май рӯзи ояндасозон, рӯзи бунёдкорони замон, иди соҳибзавқону соҳибдилон, ҷашни хушбинону шодмонон. тоҷикистон бо ҷавононаш ба пеш. ба муносибати ин сана муассисаи давлатии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон нашри махсусро аз чоп баровард. он фаро мегирад кӯшишу талоши ҷавононро, бозёфту дастовардҳо ва мушкилоти ин насли пардозсозро. таъкидҳои абдулло раҳмонзода, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ояндагони ватан дар посухи чанд пурсиши перомуни бурду бохти ҷавонон дар пешорӯи рӯзи ҷавонон. ҷавони тоҷик имрӯз муваффақ аст посух ба ин суол аз сӯи ҷавонони ҳар пешаи соҳа. андешаҳо атрофи бурду бохти ҷавонони як маҳал. ёде аз санаи таҳриқсози тоҷикистон дар иҷлосия ва рушди давлати миллии тоҷикон. аз мактаби ҷавонон то расидан ба садои мардум дар нуқтаи муттакко. дастгирии ҷавондухтарон ё иқдоме ки 11500 ҷавондухтарро соҳиб маълумот кард. аз талошҳову қаҳрамониҳо то гуфтаҳои ватандӯстонаи Расул Боқиев, паҳлавони номвар. чанд андеша перомони фаъолияти як журналисти ҷавон. аз бархурдҳо ба раванди муҳоҷират то коҳишёбии он дар тоҷикистон. ҷавонон ва дастгирӣ ё нӯҳ ғамхории роҳбарияти давлат ба онҳо. нақши ҷавонон дар таҳаввулоти сиёсӣ. васфи дунёи пуршӯри ҷавонӣ ва тасвири дигар зебоиҳо дар ашъори адибони ҷавон. ин ва дигар маводҳои ҷолибу хонданӣ дар нашри махсуси рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ба муносибати рӯзи ҷавонон. ҷавонони тоҷикистон бо ҷавонон пир намешавем. бо ҷавонон пир намешавем. бо ҷавонон пир намешавам. бо ҷавонон пир намешавем. با ما جوان میمانیم. бо мо ҷавон бимонед. бо мо пир намешавем. бо мо пир намешавем. бо мо пир намешавем. چشمی مردم تا شود روشن با این در شبی مفهور فانوس ما صفحه صفحه جلدی قاموس ما واژه های ننگ و ناموس ما چشمی مردم تا شود روشن به این در شبی مفکور فانوس ما با جوان تر با جوانان میشنیم